ба 2699 сомон маошашон. вақте ки шумо дохил шидагӣ бошен ва донишгоҳ таҳсил кунен, мо ки хондем худо хоҳад ҷавоб мегардонем. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. як қарори нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон. хоб, нафарҳое ки маро тамошо кардесен, айни ҳол агар ягонтаи шумо хоҳед донистанд аз Россия депортатсияи шумо кушода ё ки маҳкам, номери WhatsApp мебирояд бинависонен, проверка мекуна, мега барои шумо. маоши муаллимон аз 1 сентябр зиёд мешавад. аз 1 сентябри соли 2025 маоши омӯзгорон дар ҷумҳурии Тоҷикистон 30% зиёд хоҳад шуд. дар ин бора Бадриддин Музаффарзода, муовини вазири маориф ва илми кишвар, зимни нишасти матбуотӣ хабар додааст. гуфта мешавад ки музди меҳнати муаллимон синфҳои 1 то 4 ва 5 то 11 вобаста ба дараҷаи маълумоташон фарқ мекунад. аз моҳи сентябри соли 2025 муаллимони синфҳои ибтидоӣ, яъне ки аз синфи 1 то 4 ба дараҷаи маълумоташон аз 1700 сомон ба 2699 сомон маошашон мерасад ва музди меҳнати омӯзгорони синфи 5 то 11 бошад аз 1200 сомон ба 1900 сомон баробар мешавад. ҳамин тавр маоши муаллимони синфҳои ибтидоие ки дараҷаи олӣ доранд аз моҳи сентябри соли 2025 ба 3500 сомон мерасад. яъне синфҳои ибтидоӣ гуфта аз 1 то 4 дар назар дорем, муаллимоне ки дараҷаи олӣ мебошад. ана ҳамин гуна нафарҳо 30% маошон тибқи қарори нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ карда аз рӯзи якум боло меравад. ибад хабари нав мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо документ надошта бошен, агар бихоҳен границаи Қазоқистон перескат кунен, номерое ки мебирояд ҳамин одаморо занг бизанен, худшон ба даста мегиранд, граница мегзаронанд. Саидҷон нависонда: салому алайкум, ҳамин дута штраф боша, граница гузашта метонӣ? бале, метонем. касое ки мисол дута зиёд штраф кунен, агар баъд метавонанд ки дар ҳолати пардохт накардан шуморо депортатсия кунанд. Қурбонов нависонда: салом, маро аз кӯча Аблава қапида бурдааст, монда гирифтанд ки хизмат меравӣ, лекин ман хонданда дохил шудам, маро намебаранд хизмат, фаҳмонед илтимос. вақте ки шумо дохил шидагӣ бошен ва донишгоҳ таҳсил кунен, не, дар ин айни ҳол ба хизмат даъват намекунанд. баъди хатми донишгоҳ баъдан 1 сол хизмат мекунед. холзода нависонда: салому алайкум, сози хубӣ бародар, раҳмат брат барои ҳамаш. зиндаву сарбаланд бошем бародари азиз, шукронаи худованд ҳазорон бор, мо хуб ҳастем. як нафари дигар нависонда: салому алайкум бародар, чӣ хел қатъид алоқа дорем? савол дошта бошӣ дар ҳамин комментария бинависон, мо ки хондем худо хоҳад ҷавоб мегардонем. Файзуллоева нависонда: салом, мо ҳечиша нафаҳмидем, ман 1 сол бе документ кор кардам. шавҳарам 26 солаи Россия рафта кор мекунад, документ мекунад. барои ман шуда омадем, то феврала бароин гуфтанд мана депорт накарданд. шавҳарам ҳатто як штраф надорад, депорт карданд. ҳозир вазъияте ки дар Федератсияи Русия ҳастай, қариб ки ҳаматон медонед, мисол ҳама чира причина карда метавонанд ки депорт кунанд. то ҳатто хеле лаҳзаҳоиш мешавад ки якум бор одам ба Россия сафар мекунанд, мегӯянд ки депорт дорӣ, яъне ки ин чиз аз мо шумо вобастагӣ надорад бародаро. ба ҳамин хотир мо доимо бисёри нафарҳоро мегӯем ки ин чизҳоро ба Россия рафтан, ба Россия роҳ додан вобаста аз тақдиртон мебинем. Идрис нависонда: барои одамои запрет шидагиён нест? не, ин авф дар дохили Россия барои одамои бедокументае, муҳлатшон додагиён. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, бо паспорти дунома омада мешавад Россия ё ин ки алиш карда сенома кардан дар кор? не, мешавад, 100% мешавад ки биред. як нафари дигар нависонда: салом, запрети ман кушода шудае, чӣ хел фаҳмем? дар аввали видео мо тавсиятон додем, метавонед ки ҳама одамода муроҷиат кунед ва шумода бифаҳмонанд. Сабрина Ҷалолова нависонда: амакин патент гирифт ки 10 сол депортш карда буданд, паспортша алиш карда буд, ина гирифт нафаҳмиданд ки дар паспорти пеш депорт будае. толка агар ба гражданство биспорӣ, тогда может мебирояд ки шумо пеш депорт будагин. амакита бахтиш баландӣ кардаед.
вақте ки мерай ту патент гирифтанӣ мешавӣ, мисол дар уҷа отпечатки месупорӣ, дар вақти ба аэропортҳои Москва дар омадан амо зира мехешидаги. Вақте ки ту отпечатки супоридӣ, тамоми даниёи 10-солаву 100-солат дар аму Россия будагид мебироянд. Як нафари дигар нависонда: салому алейкум. Дар соли 2025 авф мешавад. Дар соли 2025 авф шидан ё нашиданаш ҳозира шуда аниқ нест. Як нафари дигар нависонда: ман ҳуҷҷат надорам. Ҳозир метавонам бе пересикат граница барам патент кунам то сентябр. Бале, шумо то сентябр муҳлат дорем. Ҳами бигем дар дохили Россия авф мегем, ҳами чизае ки бе документҳоро иҷозат додагиянд то моҳи сентябр рафта документ карда метавонам. Баҳром Шоев нависонда: салом макаи Сорумон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай сар мешавад? Аз моҳи октябр сар мешавад то охири моҳи ноябр давом мекунад. тамошобинони азиз ва гиромиқадр, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Саволҳо бошад бинависед дар комментария. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.